Бача, чӣ хел созӣ? Созум, тенҷим. Ту чо кардӣ? Соз, саломатиё хуб? Мешавам, ҳами китобхона рафтем, қа китоб хондум, китоб хондум, наомадӣ. Ман як 5 минут пеш биромадам аям китобхона. Чо кеса, бача, монам телефон. Эй, Инстаграм да я арӯс ёфтум, барои очам як келин ёфтагиюм. Э, не. Ао, ёфтум шад, ҳоз баъд бирам бинумша. Ку, ку, я сурат чешум, де сурат чешум. Ина, ҳоз бея, дақиқа бес. Ина. Э, ира ман мешинасам. Э, дурӯға нагӯ, ира худам якум бор дидам. Ту ба киҷо мешиносӣ? Мешинасамш. Э, намешиносӣ. Ки ай хай, ту ай киҷо мешиносӣ? Хай, ҳами хел я дидам да, я ҷода ҳами шинос метовада. Киҷода дидагиша? Ҳами я чанд ҷода дидагим ҳами духтара. Э, дурӯға наг, э, дурӯға мегӣ ту. О, хай, биё бирем, дарс бирем. Ҳози ту рафтанги ман пасат мерам, вой, адаму келини очама бинам. Мерам. Не, ман намерам. Ман рафтам. Майла, хуб. Майла. Ассалом. Салом. Чӣ хел шумо? Меша, соз. Саломатӣ хуб? Меша, чӣ када? Ҳеч не. Марожина хӯрӣ меравем? Э, дар ами хунукӣ? Хай, киҷо меравем? Биё, ягон ҷо тамошо мерем бо. Майлаш, рафтем. Хай, чӣ хел, Сариноз, боғ маъқул шуд? Ҳо, бисёр боғи хушрӯ, мада маъқул шид. Чӣ хел боғ шумо да маъқул шид? Мада маъқул шид. Омада маъқул шид. Боғ зебо, а? Бибин, дар Душанбеша хеле боғҳои зебо. Я чӣ пурсим шумоа? Пурс. Киҷо мехонед шумо? Ман донишгоҳи миллида. Шумо чӣ мешавед ба? Ман дар оянда одами калон мешавам. Бисёр на. Э, 90 минут дар дарс мешини, ҳама ҷо бовар ку дар мекунад. Камтарак дарс бизгара, ба метроем. 20 минут дам гирем, а? Камтарак дам бигирем. Дига чӣ хеле, э? Мешава, соз. Арӯс, арӯс, арӯс. Арӯса ғалтондум, як чорта фиреб кардум, ша ғалти ҷура. Ғалти, як камтарак фиреб кардум. Омад Ҷамшед. Ки омад? Янгат омад. Янгат омад. Э, молиш омад, дам гире. Охи, ман ӯра фиреб кардагӣ будум. Ассалом. Ассалом. Шумо дар ҳами коллеҷ мехонед? Ман ҳам дар ҳами коллеҷ мехонам. Э, чӣ гап шид? Шарманда шидаем ку, ҷура. Ама дарс ҳастам? Набиев Шаҳриёр. Ҳастум, устод. Раҳимова Сарвиноз. Ҷамшеди Наҷмиддин. Ҳами ҷаям. Боймуроди Фузай. Боймуроди Фузай. Лабай, устод. Хобӣ? Не, не, хоб нестам, устод, ҳаминҷо. Дарс омада ё ҷа ягон бозикунӣ? Шин афтад дар хок. Студент, донишҷӯ, донишҷӯи асри 21. Дарси имрӯзаи мо ҷуғрофия. Не, устод, дарси имрӯзаи мо география. Чӣ бесавод! Ҳамин география ҷуғрофия мешавад. Хезаҷо, чӣ хели форма? Созай ку, устод. Костюм бурук надорӣ? Не, устод, надорам. Чӣ хел надорӣ? Ин сол дадам. Саводам надорӣ, медонӣ? Ту савод надорӣ, савод, мефаҳмӣ ё не? Оли вақте аз савол, савола ҷавоб дода метавонӣ? Дорум, устод, савод дорум. Дорӣ? Савод дорум. Савола ҷавоб дода метавонӣ? О, метавонам, устод. Ана гӯш ки, як савол метавон, агар савол ҷавоб дода тавонӣ, хай, мо мегӯем, ту худа савод дорӣ. Аввалин маротиба болои моҳ кӣ баромадааст? Сарноз, ман худам медонам, ки шумо басавод ҳастед. Ман савола айна ин бесавод додистам. Болои моҳтоб? Болои моҳтоб. Болои моҳтоб отай ма биромадагия. И чӣ хел отайта биромада? Ана михел отай ма биромадагия. Отайта каҳнаварда? Не. Чӣ хел болои моҳ биромадаги отайта? Ху очай ма моҳтоб ном дорад. Акай Раҷабалӣ, Мералӣ, о акай Файзалӣ, акай Файзалӣ, о биё инҷа, биё инҷа, биё инкан инҷа. Э соҳиби хона. Ҳеч канес, ами амбура гирама. Я ту хислата где ёд гирифтӣ? Хонада кор мебия. Ҳамин дӯзи баракати одама мепарона. Бояд ҳеҷ вақт дӯзӣ накунӣ. Пага мурди ку, гӯштота ҳами амбуркати пучида пучида мегирам. Накун, ман ҷаш дамон. Е убала охи, шин инҷа, ҳами одам бояд. Фаҳмидам. О соҳиби хона, ҳичка нестаям, ба фикрам ки ҳами э хонадор. Акай Мералӣ. Я хаб кун ту, я. Як бор фарёд кунам охи. Овози ту бисёр дағалам, хонадор аз мегуреза ҳамиҷа. Э соҳиби хона, ина бинда, чӣ хел дилаш пурае ки дарвоза дари хонаро мара кашада монда рафта. Ту боши мегӣ амбура дузамда болай, дигар набинам, дастата мешкана. Фаҳмидам, фаҳмидам. Я одам бояд дуз набошад. Неста, ба фикрам ки неста. Ҳастам. Неста. Фарёд кунем, мебарам. Хай, охи фарёд дамқа мекунана ку, дигар гуҷа рафтем. Бо ягон гапи дигар нашавад, гардани мода занан дигар. Соҳиби хона набоша ку, дигар шарт нест онҷа фарёд кардан. Як бор фарёд кардам. Хона наметавад. Е не, ба фикрам ин кӯчада ягон одам неста, ҳама кӯада. Я будроем мегӯӣ. Ҳаста? Ҳа, биё, биё, биё. Э духтарҷон, ассалому алайкум. Нағзи, духтарҷон? Хонагиё нағза? Ҳами гузарем ҷа. Худо сази? Не, намедураем, ҷа мешнем, якта дуа мекунем да ҳаққа. Бахтат кушада меша охи. Ҳозир ҷору мамону ман миём. Майла, майла, ҷоруб таманда кун. Чӣ кор мекунӣ ту, э? Хиштагирам. Я ис кор медиҳ. Э ту иста, ман тура гуфтам, ами дасти вай накун, дасти қалб накун. Пага қиёмат да ами хишта ҷӯш кара сарта месӯзонанд, е? Фаҳмидам, фаҳмидам. Дуздӣ накун, дасти баракат мепара, е чӣ? Я биё, духтарҷон. Биё. Духтарҷон, якта нон биёр. Ҳозир дар хонамон нон надорем. Надоре нон? Хай, духтарҷон, ҳам як кам тарак намак биёр. Намак ҳам надорем. Е духтарҷон, ҳалқам қақ шуд, якта об биёрам, стакан ба якта об биёр. Водопроводмон қоқ шудааст. Я водопроводи шумо қоқ шуда, ҳалқам қоқ шуд, е? Э духтарҷон, ҳамин шумо дар хонатон мевагӣ надоред? Имсол жола борид, мевагиҳоам қоқ шуданд. Я гӯш кар, ҳамун очата фарёд кун, очат куҷода? Ба сари ҳамсоя мусибат омадай, модарам тасолуддиҳӣ рафта. Э духтарҷон, додод канӣ? Ҳамроҳи модарам. Мусибат гуфтӣ? Е духтарҷон, як гап гӯям, хафа намешӣ? Не, хафа намешӣ. Ҳамин мусибате ки хонаи шумо дай, худо дар хона ягон кас набиёрад. Ҳамин завачи ки буд? Ма, устод. Оли мактаби шо метун. Ма мега бу. Айба намедонам, ма мега. Наход маълим бурад, доскаш бурад, тоза кунам. Ҳа, хияҷо, чӣ мегӯ? О набуд, устод. Хияҷо, иҷа биё, иҷа биё, пеш ба биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Бара дар ҷо биши. Бара дар ҷо биши. Биши дар ҷо. Саб қайодам гари кунада. Чаро нашумара доскара тоза кунед? Наход маълим бурад, доска тоза кунад. Оли ма ҳамин одамои бас савода доска мехедонум, ку савод доранд ё не? Ана бачаҳо, имрӯз дарс, дарсамон чӣ? Математика, яъне ки шоҳи ҳамаи фанҳо. Ҳо. Чӣ? Оҳан мега, устод. Дамтаги ту чӣ гуфтӣ, Хизаҷон? Чӣ гуфтӣ? Ҳован. Ҳован? Ҳова не, ҳамали. Шин. Афтад хушк шавад тори талабара. Мегам ба саводу, ба саводи худо. Ба саводи? Доска буро, доска буро. Ба савод биши, савод ҳам месанҷем бозӣ. Ҳоли го саводи ҳамин одама месанҷем. Ба саводи? Ба саводи? Мезанем ба ҳам бурку, сар дута мешава. И чӣ хели форма, а? И чӣ хели форма, а? И чӣ хели форма пушти омада, а? Э, малиҷон, мо бачара карусели мана ихел тон. Э, карусел, хита ба савод мегирӣ, хита ба савод мегирӣ. Мезанем ба ҳам бурку, сар дута мешава, фаҳмидӣ? Савод мегирӣ. Як одоби инсони инсонгарӣ, як ҳамин формаи соз пӯшида ба мактаб омада наметавонӣ. $100. Боло, э, $100 аз сарат монад. Боло сафед, поён сияҳ. Як намуд форма накор барои мактаб. Хита ба савод мегирӣ. Хита ба савод мегирӣ. Ҳоли ман савол метумад, агар ҳамин саволи мада ҷавоб дода бутонӣ, баъд матра дар ҳақиқат мегӯм ки савод доштаӣ. Исе тамошо кун, мана нигоҳ кун. Ина менависем ҳамҷа. Д ҷамъи д баробар чанд мешавад? Ма бинавис, чанд мешавад? Бинавис! Э, нигоҳ накун. Иҷа бинавис, ду ҷамъи ду чанд мешавад? Бинавис. Э! Бахшиш, муаллим. Э! Э, Сарвино, вали як бохои ту немун бахтат мефаҳмӣ. Бахшиш, муаллим. Мо худаш биёва. Ча ба савод. Э, бачо. Э! Ина устод, ёфтумош. Ёфтиш? Яъне ду ҷамъи ду чанд мешудааст?